салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо шуба шакар 8 то 10-12 квадрат мегира, дошти ки шай 5 квадрат то 7 квадрат мегира. Бо мерем акаҷон крошка нархи устода мерем. Усто бародаре ки мисол ина ё усто калон ана фасад боша, корш дрым боша, абделкай дрым боша, ин бародару мекунам. Зиёда аз 7-8 сол шуд мо қатъи ҳами бародар фаъолият дорем. Я намуд химикат аст против грибкови плесни. Инаи скочош. Ана ба деволое ки проблема дора инаи битонакантак. Чизои ватанимон ина якта, дта. Баъд инаи шпаклёвкаи Дубай дорем, краскаи наз дорем. Так бо я намуд краскаи нав бромадагиай. Ҷое ки нам, бассейн, ванна, туалет, хоное ки нами мепартояд. Инаи эмурсиёи Россия астай, московский, Турсия, Казокистон. Инаи Венеция кай чуноне ки оз ма шумо да фаҳмондум. Жидкаям мрамор меган инаи бологиёш. Мо кришолк бародар. Компютер тамоми светое ки шумо дидесен, ина фарз кунем F153. Инами чиза мисол ина ози мезанад ами метиамона 60 секунда тайёр када метияи чиз. Уже ра. Илтимос обязательно савдогаро пурсем. Тамоми рангҳое ки шумо да ози дар кора 20,000 свет шумо метонен гирем. Сиёҳ то инами свет лира ҳамаш ҳаст. Ҷое ки деволое ки нам шура бировардагия. Инаи травентин барои фасад. Манзили мо айни ҳол мо қарор дорем дар бозори Кушониён. Чуноне ки шумо медонен ака бозори нав аст. Дарвозаи 19 қарор дорем. Магазин рақами 3416. шумо акаҷон метонен дар рақами 981 01 84 93 занг занен. ҳамавақт дар тамосем. Салом алейкум акаҷон, я бори дигар ёра нархош неяв мефаҳмон яка. Салом алейкум акаҷон. Ана шуба шакар 8 то 10-12 квадрат мегира. Вобаста аз задани усто ай девол дора. Стандартни заданишта чанд квадрат? Стандартиш 9-10 квадрат. Ана дӯсти азиз бошӣ, катиш грунтовка мерава ака. Ана валик мера акаҷон. Валик мера 3 намуд валик дора. Грунтовкашам 2 намуд дора бародар. Ана грунтовка ҳами як сатилеш 20 килога 60 квадрат мегира. Валикиш 3 намуд дора то 300 квадрата 150 квадрата дора бародар. Грунтовкаш ҳаст 200 сомон, ҳаста 130 сомон. Валикиш 3 намуд дора 100 сум, 60 сум, 20 сум. Сатили ё бародарҷон ана 140 сомон фурухтесем бародар. Сифатҳое ки мақсад нормальни. Або дорем сифатҳои виши сор 200 сомон сатилеш пад заказ бародар. Дождикшам ака дождик да мерем. Дождикиш ай 5 квадрат то 7 квадрат мегира. Ишам ҳамихе грунтовка мерава катиш, шпател мера, губка мера, хафак мера. Нархи ишам ҳамихе 140-200 сомон. Так грунтовкаш хай 200-140. Бо мерем акаҷон крошка. Крошка 6,5-7 квадрат мегира. Даи фақат грунтовка мерава. Инами шпател катиш мерава акаҷон. И аделни 60 сомон нарх дора. Баъд бародарҷон одамое ҳастанд ки мисол ҳами чизо гарантия кафолат мепурсанд. Кафолати ҷура ай деволи тозаи шикатур, оҳак набоша. Деволое ки грибок дора тагош сафедӣ омадагиай ва обязательно тоза кардан дар корай. Я намуд химикат аст против грибкови плесни. Вая мезанан 8 сол кафолат дора бародар. Мерем ака далши. Инаи скочош. Метонанд тага ба ҷои серанид ба ҳами скоч кирпич буронанд. Ана ба деволое ки проблема дора инаи битонакантак против деволои слаби.
мақсад мумкинаира истифода бурдан бо 7-8 сол кафолат дорани оно. Ана бо дальше мерем. Ина и нархошон а 110 сом то 140 сомон ай. Ина ёш 140 сом, ина ёш 110 сом. Чанд квадрат мерава ё И 35 квадрат мегира бародар. Барои основной ҷое ки деволои гладкия даҳваё мезананд. Сифатҳои хубай, истеҳсолои ватаниай, клеву мақсад чизош Туркия нака. Баъд ини ПВО астай, зарҳалои нағз астай. Зарҳалои мақсад италиянскишам ҳаст, Узбекистон аст, маҳсулоти ватанӣ аст, Тоҷикистон. Ҳарятиш мақсад качествои хича дора, инаи чизошанд. Ина мисол фарз кунем ай 7 давлати дунё омадага ина миҷа чизои ватанимон ина 1-та, 2-та, ина 3-та, 4-мш мақсад качествои ватаниомона мақсад баланд истеҳсолоти хуб катиб ровардестем. Кафолатҳои нағз дора. Баъд ини шпаклёвкаҳои Дубай дорем, краскаҳои нағз дорем. Эрон астай, Тоҷикистон астай, Россия астай, Зидизан краска астай. Ана краскаҳои Эрон ҳози бародар дани время акаҷон краскаҳои Эрон 4 килоай 800 сомон сар мешад то 140 сомона. И вобастаи качествои лаки дри ҳамия блескиш чихеле ки то чанде ки зур боша краска қимат шидан мегира. Баъд дорем инаи жидки гвоз барои плинтусо хафак, барои дри ҳамом силикон. Ҳама ини чизош ҳастай. Шпаклёвкое ки ҷое ки трес кафидагӣ ҳама чида мезананд, инаи потолоку пол стена. Так боя намуд краскаи наобромадагиай, престиж, краска для ванаи керамика. Ваное ки зард шидагиан мумкина ира задан ака. Так боя намуд дигар резин дорем, резинои хитояи, и барои қолабое ки мисол фарз кунем, инами ҳами чиза мақсад қолабша мерезан ба ганҷ ё ки ини чиза мерезан ба инами чиз мумкина ҳами чиза ташкил када. Инаи отвердителшай. Затиркои хуб дорем Қазоқистон, клей метилан, лак астай. Лако 10 намудан. Ана бародари мо инаи барои деволои гладки гуфтем. Пеша инаи чистон. Ана баъд мерем ака дальши гидроизоляция астай. ҷое ки нам, бассейн, ванна, туалет, хоное ки намӣ мепартояд, сиёҳ мешавад, ҷое ки об пропускат мекунад, кафолатиш 10 сол мумкина ки ҳами чиза истифода баранд. И чизи истеҳсоли Тоҷикистона, фирмаи Роза. Гарантияш кати мисол и 8 бал землетрясенида мумкина ира хича қапидан. Так, ана ширкати Роза ширкати хуба, чизои хуб дора, зарҳалои хуб дора, ина барои дрон чихеле ки ма шумода фаҳмондум. Ана Роза ҳаста мисол гидроизоляцияш аст. Ина эмурсиёе ки мисол дора, эмурсиёи качествои немецки технология кати да Тоҷикистон истеҳсолот шудестай, мумкина ира спокойно бушуванд, тоза кунанд, кафолат шикатиай. Баъд инаи чизои хориҷишам дорем. Фарз кунем инаи чизи ватания гидроизоляция, одамое ки мисол мехоҳанд Қазоқистоншам дорем. Инаи қазоқиша. Ҳами қазоқишам хубай, бад нестай. Чихеле ки ҳами чизай, ҳами чизам дамиҷай мақсад арзонтар метавонанд дастрас кунанд. Мерем инаи фирмои Битек Турсия астай. Ана инаи эмурсиёи Россия астай, Московский, Турсия, Қазоқистон. Ай тамоми дунё мақсад чизошон ҳаст фурӯшда. Нархошон ана мерем нарх шуда ака. Инаи чиза 150 сомон додестем озӣ. Инаиш чиз қазоқия 800 сомон мегалта. Мақсад сатилшам фарқ мекунад. Сатилш 15 килои. Ана и 15 килои 800 сомон, и 3 килои 150 сомон. Ана квадратошоне ки фарқ мекунанд гирифтанда. И 3 килои мисол 7-8 квадрат мегира. Ана ё 15 килои 25-27 квадратни метр да мерава. Ана мерем ака эмурсиёи мисол Турсия. Ина эмурсиёи Турсия 20 килоан
ай 680 сомон сар мешавад то 1200 сомон. Вобаста оли ман шумода мефаҳмонам ини компютери ки нав мо овардагем тамоми рангора мезана кажон ба инаи венецианка меган. Так дӯсти азиз, инаи венецианка чуноне ки ҳозир ман шумода фаҳмондум инаи мисол италиянски идея венецианка меган, мармарито меган номша дар тарафҳои Россияву дига ҷо. Мода ҳами ҳози мармарито жидкаям мрамр меган инаи бологиёша. Ба шпател мезанем бо ҳами хеб бо ҳами тарс чихеле ки крошкара мезанан ҳами чизкати амира мезанан уқа мушкилӣ надора. Як сатилиш 50 квадрат мегира 700 сомон. Бо 1 литра воск дора. Воскша агар занен полировкада воскиш отдельна 180 сомон. Так инаи мерем мокри шолк бародар. инаи сатилиш мокри шолка. инаи чизо фирмаи Роза чихеле ки фаҳмондем ки гидроизолясияу зарҳалу дига чизо дорад. Анаи чиз 35 квадрат мегира вобастаи устоа. Сатили 750 сомон. Ана гарантияи хуб технологияш тожи немецки. Ана ба бо поён мерем. Палас меган. Ана тарафҳои Россияу дига ҷода Палас меган, а иҷада марказа ҷумҳурии Тоҷикистонда номша Атлас меган ба забони хидмон. И як сатилиш 50 квадрат мегира бародар. Ина сатилиш так вобаста ай усто дора ай тақрибан 45 то 50 мегира. Девол агар рост боша хушрӯ боша ҳамин чизо ба бародарҷон аслан талаб мекунад ки шпаклёвкаи сатилакӣ чуноне ки уна натсионал гуфтем ку дубайский мешавад ва истифода кунанд. Супер финиш мумкина айтагиш бояд ини чизоро зананд ки девол бояд 100% рост боша. То чанде ки девол ростай нажда кадагиай чиз хушрӯ мебурад. Чихеле ки шумо зина дидесен мисол то чанде ки девол ростай ҳамин чиз хушрӯ буромадагиай эффект додагиай. Чанд намуд светош ҳаст. Инамё тақрибан 20 000 свет дорад. Чихеле ки муштарида маҳқулай ҳамин чиз вобаста мешава. Чихеле ки дидесте шумо инами свето мешава дар хонаи муштариё. Чихеле ки шумо да маҳқулай. И фарқ надорад. Италиянский технология мисол Палас боша дигаву дигаш боша ҳамин чиз компютер падбор мекунад. Компютер тамоми светое ки шумо дидесен ина фарз кунем F153 мисол инам иҷа мезанем. Так ҳозир бе F153 инами свет буромад уже. Инами свете ки ҳозир шумо дидем. Ина F153 бародар. Уқа пли калон намера компютерда. Компютер точ в точ мезана. Ручной падборам дорем уже дозировка дара. Инами чиза мисол ина ҳозир мезана да миметиамона рангое ки инаи шумо мебинен ё финскиян ай Финляндия меоя чизои качественни ояндадам зараловар нест. Чизи табиатаи чизое ки низгараем яй для наружной для внутренней работа. Так инаи чиза ҳозир модаи аппарат тайёр мекунам метия. Агар мисол одамое ки фикр мекунанд ина ҳозир ранги ҳами 10 сомонда тайёр шуд 4 килош. Агар шумо колерам харем ҳамин чиз меғалтатонад витоги бадилтон мекунем. Вариантҳо бисёр вариантҳое ки мисол шумо мебинен инами чиз ҳозир тайёр мешавад пеш шумода. Инаи сатиле ки ранг задем. И 6 секунда тайёр кардам этияи чиз. Уже рафт. Муштариё мебарен шумо фақат об мерезен даи чиз тамом. Ҳамун газировкае ки чанд литрай фарз кунем инами чиз. Инами чиз 10 литрай. Тақрибан бояд шумо ним литр об резен. Одамои ҳастанд ки 2 литр об мерезанд покрити сис мешавад. Качество ҳамин чиза шумо мисол илтимос обязательно савдогаро пурсем.
ҳолатҳое мешавад ки яхе мақсад эмурсиёда оша зиёд мерезем яхелиҷда кам айбода ҳавои хона беҳад и чиз вобаста дорад мақсад агар хона ҳаво гарм боша иҷозати об то 1 литра мумкин аст вақте ки хона хунук боша обира камтар мекунем инаи чизе ки ҳозир шумо дидестен тайёр шудестай тамоми рангҳое ки шумо ҳозир дар кора 20 000 свет шумо метавонед гирем ами сиёҳ рафтестай ами сиёҳ то инами светлира рангҳое ки мебинед нархш қимат нест нархҳои арзон дастрас кати инаи чиз тайёр шуд уже чизе ки аппарат мегӯяд точ в точ бо як хуби дига дорад шумо ина хонара ремонт кардем тақрибан 5 сол айбайн гузашт инаи компютера шумо меоен агар ному чиз тона монда бошен ай ҳавай мебурӯя агар ки шумо дамо навистатием ина иҷада папка дора папка ина ҳозир числош задагиаи нова x133 тақрибан ҳамин чиза бо мо метавонем ки пафтор рӯй кунем ша ин ҳамин чиз уже буромада ин иҷа главнида ҳамин ранге ки ҳозир мо задем одамое ҳастанд ки ина ҳозир мо ай бозори осиё омадем да бародар ина ҳозир бозори кушонионда қарор дорем одамое ҳастанд ки мисол 19/10/2021 мода заявкашона партофтагианд через интернет через магазин занг задагианд ин ҳамин чиз уже инамиҷада буромадеста ки фалони одам мақсад H163 заявка додагия свети сери ана историяда мондагия шумо метавонед ки хонатон агар ҷазир шавад 20 кило намегирен 1 кило кати реставратсиятона мебарен ана и чизои запчастҳои ҳамин дрын берн ҳамаш ҳаст фарз кунем шоткои надака качествои олӣ качествое ки мисол як донаи ҳамин мумкин аст ки то 300 квадрати метра хизмат кунад донаш ай пансм ай хитой сар мешад то турсия эрон ана дига давлатҳо валикои хуб шпателои нерш шпателои ҳаст мисоли як бор истифода мекунем мепартоен дальше мерем инаи колерои расистки ҳаста шумо метавонед ана ба колерам ранг занем ихтиёр да шумоай валикои нағз ҳаста инаи чизо так анаи эмурсиҳое ки дидестен ай 20 кило сар меша бародар 20 кило эмурсия дани время акаҷон истеҳсоли ватанӣ хуб рафтестай назар ба дигаву истеҳсолое ки ай дига давлатҳо медроянд качествое ки даму дига давлатҳо тайёр мекарданд ҳамун қавақ роӣ мекарданд ҳамин чизо ҳамаш ҳамиҷа ташкил шудагия шумо боварӣ комил кунед ки муштариҳое ки шумо аймо мегирен качествои ҳамиёра пирсен мисол дора мисол 300 сомон дора мисол 120 130 150 мақсад чизеш ки арзон ша мисол мо менависем дар танаш ки ҳамин чиз арзон аст шумо верина мебарен дар ҷое ки мисол шумо дар чизи қимат дар кора қимат мезанен чизи арзон дар кора арзон фарз кунем ина 130 сомон 150 сомон ҳаста мисол 40 сомон мисол ҳаста ки мисол арзонтар мерем ина 10 килога 120 130 10 килога 40 сомон мисол 60 сомон грунтовка ки мисол мо шуморо ҳозир фаҳмонем барои инаи травентин мешава якум вариант мешава ина дуюм вариант инаи дуюм вариант шай инаи якум вариант шай бародаро то чанде ки якум дараҷа дуюм дараҷа шуд клеои дри ҳами фарқ мекунад качествошам фарқ мекунад ана мерем инаи эмурсиҳои 10 килога мисол инаи чизака защита от плесн минерал киҷое ки деволое ки нам шура буровардагия мумкин аст ҳамира шаканда танашон ана бо мерем водостоп аста деволое ки об мегузаронанд чуноне ки унао гидроизолясияи фирмаи розара ай серазита шумо да фаҳмондем и чизам ҳамун рола бозӣ мекунам мумкин аст ира шакам просто и ранги овай вадиной шайда анай грунтовкои роза 10 дора мисол эмурсиҳои ай 4 сар мешава қазоқи грунтовка астай баъд инаи травентин барои фасад
мумкин ай наи чизора мо мақсад даберин истифода барам. Кафолатш 10 солай так ай 8 то 15 квадрат мегира. Агар грунтовка занам, як слоира брискнам 15 квадрат. Агар хича 2 слой занам, ҳози дани время 2 слоя рафтесай. Мардум фаҳмидесай ки мисол ҳамира то чанде зиёд шакам, качестваш уже баланд мешава. То чанде мисол эконом кине бародаро. Мумкин ай ҳамун чиз 2 солда мисол расво шиданаш мумкин ай. Варианти хубаш и однотония мисол хича 2 бор мезанам. Ина домое ки мисол баланошоное ки дар шаҳри Душанбе ҳозир қарор дора, аксарияти ҳаваё 2 таваққа задестия намира. Хубиш да чия хела мебара. Умри дароз дора. Баъд инаи чизое ки ана светое ки дидестен, и свето фински тайёр мешава. У қайки ранги ҳам намерава, некем дар чанде мисол и ранго намесӯзанда ҳавои гарм. Ҳаст качествое ки бозораи мисол 1000 намудай. Фирмаи декораи инаи сатилое ки ҳозир шумо дидестен, ё фирмаи шумо дигар чизам истифода кинен. Хай мақсад фирмаи декор зиёда 7 соли бозорӣ қарор дор фаъолият дора. Ана бо дигар чизомон бо зиёдтар қарор дора. Качествои наасноваи мрамрай. Чӣ хеле ки гуфтем, ранги ҳами шубаву дошт. Качествои ҳами ака ана ай девол вобаста дора. Деволое ки оҳак задагия, шпаклёвка задагия, и чизода кафолат фирма наметия акаҷон. Ана бародари ман боши Травентин. Травентин тақрибан ҳаҷми квадраташ 8 квадрат. Агар однотони занан, агар 2 слоя занан бародарҷон, мақсад 8 квадрат, 1 слоя занан 15 квадрат. Ай тагиш грунтовкара ранг мекунанд. Нархи устода мерем. Устом агар однотони бизана, ай 20 боло сар мешава, 20 25 сом. Устои мисол ҳаст 15 сомонда кор мекуна, устои ҳаст 40 сомонда кор мекуна. Вобаста ай кори ҳамун соҳиби хона мешава. Ҳамун нақши нигориш зиёд шава, нархи усторам камтарак боло мерава. Устои наи бародар, устое ки фасад мезананд, и усто мардуми хуҷанданд. Аксарияти мардуми хуҷанд ҳазор раҳмат ки ини бародаро омадиянд, мақсад бо дастгири ҳамиё ҳамқа пеш рафтесай, кору фаъолияти фасад дрын берин. Шумо ягон тавсия ҳами фирмаи мо метонистед агар дода? Зиёда аз 7-8 сол шуд мо қатъи ҳами бародар фаъолият дорем, кор ёфта метиҳам барои мо, мерем корашон набуд мекунем мардум. Ҳоле ягон дофе нашуда бошад ки аз паси мо ин мардум гапшунам шуда бошад. Мо бародар тайёр карда метиҳам маҳсулоташа кафолат метиҳад, ин ҳами қасол мебарад, ин хеле мо ҳамаи нигоҳ карда кор мекунем. Баъзе ҷоҳо клиентҳо меғалтанд ки миҷозо деворашон тайёр не ба ҳамун чизе ки ин марда харидаанд, баъди 1 сол 2 сол мерад мегам бизане намехел. ки ӯ девор тайёр нестай, ӯ мо кафолат намедиҳем. Вақте ки мо кафолат додем, унҷа бояд ки як сатв тайёр бошад, мо унҷа имзо мекунем. Вақте ки аз тарафи мо гуноҳ шуд, мо ба гардан мегирем, назди одам меоем ки ин ҳам хеш. Чуноне ки ака гуфтесай мақсади гап. Деволое ки ҳаст акаҷон камтар проблемаи ҷиддӣ доранд. Ҷои наманд, ҷое ки мисол уром надоранд. Вая ба клей кафел рост мекунанд, камтар вақт меравад. Ана и акаҷон чӣ хеле ки гуфтесай мақсад качества инаи чизода мисол кафолата мо фирма метиҳем. Бародаре ки мисол инаиё устокалонан акаҷон шумо метонед катиё ҳам суҳбат шавен, номеро ё дасти мо дай, фасад боша, корш дрын боша, абделкай дрын боша, ин бародаро мекунанд. Чӣ савол ҷавобе мисол дорен, мо метонем ки шумо дар сайтҳои ютуби ҳам суҳбат шавем. WhatsApp ҳам дорӣ, на? WhatsApp ҳам ҳаст, имо ҳам ҳаст, Viber ҳам ҳаст. Мо номеромона дар тори сайт мемонем. Насиб карда боша шумо метонед занг занен, кадометон мисол дар хориҷӣ қарор доре бародаро. Мо метонем шумо дар марказ боша, дар сафкора мисол ройгон мекунем. Агар дар ноҳиё боша, хай рӯӣ мекунем мисол чӣ хеле ки ба қадри имкон, ба қадри имкон фирмо дастрас мекунанд нархҳои арзон, мисол ба дири пӯл. Шумо метонед ки шумо бор мортона заказ кунен,
устошкати бор да хона мераса ба метонен да картҳорам перевод кунем перечислят кунем. Ана акаҷон манзилатон хеле пурра бо номеротон манзили мо айни ҳол мо қарор дорем дар бозори кушониён чуноне ки шумо медонен ака бозори нав аст хело замонавӣ сатҳи шароитиш олӣ дарвозаи 19 қарор дорем аз тарафи варзоби якуми сомехра мардуми мақсад бозори осиё кушониён дар ҳами риядои 19-18 қарор доранд. шумо метонем ки бародар охирон рият даем магазин рақами 3416 ана магазин дар ҳамиҷай шумо метонем ки дар мо муроҷиат кунем. шумо акаҷон метонен дар рақами 981 01 84 93 занг занен мо шумо ҳама бо адресомона мефаҳмонем ҳама вақт дар тамосем. фаъолияти корӣ аз соатҳои 8 то 12 шава мумкин аст шумо занг занем мо мебардорем любое чида қабул мекунем. ҳазор раҳмат дастгиритонда. ҳазор раҳмат ака. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.